ассалому алайкум ба тамоми тамошобинони канали Сауду ТВ, чи тикток, чи инстаграм, чи телеграм. 11 дона хона аз дохили Душанбе баҳри шумо навор кардем, тамошо кунед. имрӯз чандум ай? 21 май 2026 сол. навори хонаҳои Душанбе. кадумитон ай Душанбе хона харен ку? марамад навора тоқӣ тамошо кунед. ёки нафарое ки хоҳиши фаҳмидани нарх навои хонаҳои Душанберо дорен, бениҳоят вариантҳои зур хонаҳои арзон дар имрӯза видео лайкҳоро монен, падилитсаву подписатса кунен. ҳамин дастгирӣ шавад дӯстон, хонаҳои арзон худо хоҳад мешавад. ина ватсап дар рӯи экрани шумо чизе ки дорем муроҷиат бикунед, ёки омада ай пеш навор мекунем, худо хоҳад хушрӯ карда пешниҳодтон мекунем. ачо навора шурӯъ мекунем. якта лайк монен, дар канали ма подписатса кунен, видеоро тамошо кунед. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим, иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акаро навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ёки бори мо наомад. иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунен. ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтаринае ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд. дӯстон, ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунен, фақат аз номи Сауду ТВ Акада муроҷиат кунед. бачаи азиз, бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷилигул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеқулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонии дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ телеграм канал шудааги бачаи азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Сауду ТВ. дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба якумин квартираи фурӯшӣ. арзонтарин квартира. нигоҳ кунед ака. духонага квартира дар этажи даҳум, 43 квадратный метр, гардиши Ленинградда қарор дорад. дохил ба ноҳияи рӯдакӣ мешавад ва обши ба Душанбера нигоҳ мекунад. дӯстон, новостройка чойхона баъди повороти Ленинград. доми мо 16 этажа. хонае ки навор мекунам, дар бораш гап мезанам, дар этажи даҳум ай. дӯстон, квадрат 43 квадрат ай. духонага ҳисобш кардиян. яъне ки кредит 24 моҳа бефоиз, пешпардохт 60 000 сомон, далши моҳона. мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигӣ. ана ҳамин деэтажа дӯстон, понноси савдо мешавад. дар умум 1 сотиқ замин да кардагиян, обши 5 дар хона дорад. дӯстои азиз, дохил ба ноҳияи Шоҳмансур мешавад. не ки Душанбера нигоҳ мекунад. 690 000 сомон арзиш бо муомила дорад. ду хона, яъне ки 2 этаж, обши 5 комнатаи хушрӯ тайёр ба талаботи зиндагии шоҳона ҷавобгӯ. дӯстон, ина марамад занг занед рақамҳои 110 аз номи канали Сауду ТВ. хонаҳо ҳамин ҳолат, яъне ки дӯстон, кадоме ки мехара ҳамин даромада зиндагӣ кардан мондагия халос бардор азиз. лозим боша занг занед бигиребеш. лайкотона монен, падилит сара фаромӯш накунем бачаҳо. ҳамин Сауду ТВ додари шумо ай, медонен, барои шумо навор мекуна. апаҷону акаҷону додарҷону акаҷону чашмотон чор хушо ба ҳолтон. тарафи даст чапа нигоҳ кунед, лайк мондаги лайкҳоро монен. мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ. дӯстои меҳрубон, хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ 1 сотиқ замин дорад. обши 3 дар хона кардагиай, ҳавли стяжка, хонае ки шумо кофтесенш. марҳамат, фабрика Ленинград, дохил ба ноҳияи рӯдакӣ, нигоҳ мекунад Душанбера. 300 000 сомон арзиш. рақамҳои 43 34 оиди хона. барои гирифтани маълумоти пирраи хона дӯстон метавонен
занг занен масиякна бигирен. Хонаҳо ҳамин ҳолат 300 та бо як нимчи худохоҳад савдо дора. Аз думи Савдо ТВ занг дада хонара савдо кунед дӯстон. Савдо дар Савдо ТВ. дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ҳамин территория Душанбе да чем квартира хонаҳои назди ҳавлигӣ қимматаракай абача озоде нохӣ медонен. 2 сотиқ замин дорава, 4 дар хона дорава, дар ноҳияи Фирдавсӣ дар маҳаллаи Пахтакор қарор дора. Территорияи гипразем бачаи азиз, яки Душанбера нигоҳ мекунам. 700,000 сомон нарх фикр мекунам ки арзандаай. Барои чӣ? Барои ки хонаи назди ҳавлигиай ремонтош кардагиай. ҳавлишам хушроакай. хонара просто проекти фасон қатӣ бардоштагиян. рақамҳои 87 88 ахири телефони соҳибмулкай. занг бизанен, бо маълумоти пураша бигирен, аниқ кунен, ҳуҷҷатоша пурсоншен, баъдан барем бихаренш бачако азиз. 700,000 сомонӣ муомила дорад дӯстон. дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ. анами хонаи назди ҳавлигиам срочнияки бадай бачаҳо медонен. ҳами территория Душанбера шумо ба дигар ҷо нархошона мақсад хеле фикр кунен чӣ хеле айда дӯстои азиз. бо нагӯем ки Душанбе қиматай, иҷаш арзонай, иҷаш хеле абача сади накунен Душанбе охи. ӯ фикрҳоро аз сартон дур кунен ки ман 200-250,000 да хонаи тайёр мехарам. хеле фикрҳоро накунем бачаҳо, барое ки ҳозир нарх наво гарани қиматай. ман ҳарчанд хонаҳои арзон ҳаракат мекунам, навор мекунам, бо баъзеҳо менависад ки хонаҳо қиматай. ҳамин нест хонае ки мо навор кунем бачаҳо медонен. ман да мефора 150-160,000 сомона хона монам ки шумо бихаред, не ки нестай. 3 комната 4 сотиқ шаҳр Душанбе фурӯшӣ хона дар ҳолати ремонти миёна қарор дора. 4 дар хона, яъне ки бо калидор, 3 дар хона, 3 хона бо калидор 4 та мешавад. дальши маълумот занг зад пурсонш 620,000. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои меҳрубон, 28 квадратай як хонагай ремонт кардагӣ тайёрай дар этажи якумай ноҳияи Сино дар Душанбе дохил мешавад. 350,000 сомон нарх худохоҳад бо муомила дорад. чӣ хел мебинен? квадратиш камай, не ки чем дигар нархҳо камтарак арзонтаракай. 350 та ака 350 нархи қиматай, не ки чем дигар хонаҳо нигоҳ кунен камтарак арзонтар. хулоса ки ремонтошам кардагӣ дар ноҳияи Сино, территорияи Зарафшон, Зарнисор, хулоса ҳамун тарафҳо 350 та. рақамҳои 92-20 занг занед, маълумоти пураша бигиред. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин хонаи назди ҳавлигӣ. ана ҳамин хона дӯстон срочна савдо мешавад 520,000 сомон да. 6 комнатагаҳай, 8 сотиқ замин дора. срочна 2 этажа кирпични 118 квадратни метрай. общи дохили хонаҳо мега 6 комната дӯстои азиз. шкатур, стяжка, монтаж, пол, свет дора, об дора. 6 комната, 2 кухни, назди протифи поликлиникаи 14, Зарафшон, посёлкаи Зафар 1 километр мега аз раҳи Калон дуртар. яъне ки маълумоти пураша бигиред, алиши ба мошинам боша, болои пул бута вариант дорам.
دوستان مگذاریم به هشتمین کوارتیرای فروشی. دوستای عزیز 65 کвадрат در گیپرازیمای 380,000 сомон нарх дора. ду хонага квартира дар Душанбе дар Гипразем, яъне ки 65 квадрат дар этажи Соколни, якм этаж не, баъди якм минус як подвал бачаҳо, подвал дахро дора. 380 та хона тайёр, ремонт кардагӣ тайёрай, яъне ки ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ, ҳамақа ки номаш подвал бачаҳо медонед. 380 та лозим боша, рақамҳои 41 да занг зад бигиренаш. دوستان مگذاریم با نهمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که در گیپرازیم در چیمتپه های. دو комната کوارتیرا در اتاژ یکم، مساحت 45 کвадрат. خانه تیار فروشی دو خانگاه 45 کвадрата در یکم اتاژ دومی دو اتاژ. خانه به همه چیز چوره‌اش فروخته می شود. حجت خرید و فروش дура Гипразем дар Чимтепа маҳаллаи Қаҳрамон 335 та бо муомила дора. дӯстон занг занед. دوستای عزیز مگذاریم با دهمین کوارتیرای فروشی امروزمون. کوارتیرای فروشی است که در همین دوم قرار دارد. دوستان دو комната کوارتیرا در اوشیونای 11 مساحت 94 کвадрат назди бозори марказии Зафар, дохил ба Душанбе, адрес Ленский район, рӯбарӯи бозори давлати Зафар, 93/6, яъне ки пашти 94 квадрат. ду комната палнасения 3-4 хонага ҳам кунен мешава, мегӯям бародар азиз. 3 тиреза дора. раҳи парламент. хона дар этажи 11 обши 14 этажа дом. документо шартнома, ремонт коробка, дом тайёр. перегарокора фирма мекунад мегӯяд. достои азиз харидори аниқ занг занед, бо савдо мешава. 436,000 сомон, 94 квадрат дар 11 этаж. дӯстон мегзарем ба 11-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки дар назди донишгоҳи Славяния бародар азиз. ду комната квартира дар этажи 11 масоҳати 64 квадрати метр дар Славянский дар Душанбе. аз котлован ай дӯстон, яъне ки котлован хестагӣ ай бародар азиз. 360 та иншоалло бо савдо дора. инамиё проектоша иншоалло дӯстои азиз. хулоса ҳами хеле домо мешава бародаро. ина маромад 64 квадрат 360,000 сомон. рақамҳои 9901 да занг зада маълумоти праша бигирем. дӯстони азиз, навори хонаҳои Душанбе ҷанбаст шид. ҳамаша мондем чизе будак. ма ватсап мегзорам барои реклама қабул кардан. чизе ки дорен роӣ кунен, ё ки омада ай пеш навор мекунам, ҳаракат ка ба зуди савдо каметам. ҳамин номерои май бачаҳо омада хонаҳоатона видео кунем. дар ин ҳолат шанси савдо бисёртар мешавад, чунки аддени рекламагузорӣ мешавад. лайкҳо рамонед, навор махшуш ё не нависен комментария.